Дар замони муосир тамоми инсонҳои рӯи дунё ба кортҳои пластикӣ дастрасӣ доранд. Масалан, тавассути он мешавад дар мағоза тамоми пардохтҳоро анҷом дод ва ё ин ки дар хона нишаста аз тамоми гӯшаи дунё ашёҳои лозимаи худро фармоиш дод ва он дар як муҳлати хеле муайян ва наздик ба хонаи мо меояд. Яъне ин кортҳо он қадар корҳои моро сода, он қадар корҳои моро осон кардаанд, ки тасаввури ҳеҷ кас ба ин набуд. Мегӯянд, ки бори аввал соли 1951 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико истифодаи корт ба роҳ монда шуд. Яке аз бонкҳо истифодаи кортҳоро дар тарабхонаҳо ба роҳ монд. Тавассути ин кортҳо муштариён дар ошхонаҳо таом истеъмол мекарданд ва баъд қарзи худро ба бонк месупориданд. Ҳамин тавр оҳиста оҳиста ин амал рушд кард ва ба яке аз муосиртарин абзорҳо табдил ёфт. Кортҳо тавассути системаи рақамӣ танзим карда мешаванд. Таи чанд соли охир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи кортҳои пластикӣ васеъ ба роҳ монда шудааст. Ба хотири беҳ намудани хизматрасониҳои нақлиётӣ дар шаҳри Душанбе моҳи июни соли 2017 пардохти ғайринақдии ҳаққи роҳкиро тавассути кортҳо ба роҳ монда шуд. То амалишавии лоиҳаи Сити Корт баъзе имтиёзҳо, баъзе умуман имтиёзҳое, ки ба шахсони имтиёздор ва ҳамзамон бояд қайд намуд, барои наврасони аз 5 то 10 сола, ки 50% арзиши роҳкироро бояд пардохт намоянд, чунин муқарраротҳо мавҷуд буд ва мутаассифона то амалишавии ин лоиҳа аз ҷониби ба истилоҳ кондукторон, яъне умуман чиптачинон, ҳатто аз шахсони имтиёздор низ маблағ истифода мешуд. Ва хушбахтона баъди амалишавии ин лоиҳа ин мушкилиҳо аз байн рафтанд. Он талабот, муқарраротҳои қонунгузории амалкунанда, ки вобаста ба имтиёзҳо ба шахсони алоҳида пешбинӣ шудааст, амал намуда истодааст ва мутаносибан тарофаҳои дахлдор, яъне ба монанди тарофаи ройгон барои 100% ройгон ба шахсони имтиёздор ва ҳамзамон тарофаи наврас ба шахсони умуман наврасони аз 5 то 10 сола пешниҳод ва истифодабарандагон барои истифода пешниҳод. Вале бо ин ҳама ҳоло шахсоне ба назар мерасанд, ки аз кортҳо истифода намебаранд ва бештари вақт ҳаққи роҳкирои худро ба таври нақдӣ ба ронанда месупоранд. Ин амал аз чанд ҷиҳат ба худи онҳо зарар меорад. Бояд як чизи муҳимро қайд намоем, ки он шахсоне, ки моҳият, яъне тарафҳои мусбии вобаста ба пардохти электронии роҳкиро, яъне тариқи кортҳои пластикӣ роҳкироро дарк намуданд, имрӯз аллакай кортҳои нақлиётиро дастрас намуданд ва аз онҳо, яъне бо истифода аз онҳо пардохти роҳкироро анҷом медиҳанд. Тарафҳои мусбиш аз ҳама, агар ки оддитар гӯем, ҳангоме ки тариқи кортҳои нақлиётӣ пардохти роҳкироро анҷом медиҳед, гӯё ки буҷаи ҳамон истифодабаранда сарфа мешавад. Чӣ тавре ки медонем, шурӯъ аз 10 ноябри соли 2021 тағйирёбии арзиши роҳкиро, яъне ба миён омад ва тибқи фармоиши дахлдори муассисаи давлати коммунии Душанбе нақлиёти хизматрасон арзиши роҳкиро дар автобус тариқи кортҳои пластикӣ 1 сомону 80 дирам, дар троллейбус 1 сомону 50 дирам ва тариқи кортҳои яксафара 2,5 сомонӣ. Агар ки истифодабаранда корти нақлиётиро дастрас намояд ва зиёда аз 90 сомон бо яъне пешпардохт намояд ва соҳиби 15% тахфиф шавад, ба ҷои 1 сомону 80 дирам 1 сомону 53 дирам, яъне арзиши роҳкиро дар автобус пардохт мекунад ва дар троллейбус бошад, ба ҷои 1 сомону 50 дирам 1 сомону 27 дирам. Ва барои донишҷӯам низ 30% тахфиф пешниҳод шудагӣ аст. Ҳангоме ки зиёда аз 90 сомон пешпардохт мекунанд ва умуман корти худро дар портали махсус ба қайд мегиранд, 30% тахфиф пешниҳод мешавад, ки дар автобус 1 сомону 26 дирам ба ҷои 1 сомону 80 дирам ва дар троллейбус 1 сомону 5 дирам. Агар ки бо корти яксафара пардохт намоянд, 2,5 сомон мешавад. Яъне ҳангоми тариқи кортҳои пластикӣ анҷом додани арзиши роҳкиро ба маротиб хароҷоти роҳкиро онҳо коҳиш меёбад. Ва албатта, хушбахтона, аксарият мусофирро ин чиза дарк карданд, истифода мебаранд ва як қишри ҷомеа аст, ки албатта имрӯз бо пешниҳоди пули нақд ҳоло ҳам сафар мекунанд. Ва мо умед дорем, ки умуман тарафҳои мусбии ин низомро дарк мекунанд ва аз додани маблағи нақд ба ронанда даст мекашанд. Барои онҳое, ки меҳмони шаҳри Душанбе мешаванд, ба онҳо кортҳои яксафара пешниҳод мешавад, ки дар нуқтаҳои гуногуни шаҳр ба фурӯш гузошта шудааст. Аз дигар гӯшаҳои канори, масалан, ҷумҳуриямон ба вақте ки ба пойтахт ворид мегарданд, метавонанд аз нуқтаҳои фурӯш кортҳои яксафараро дастрас намоянд ва барои рӯзҳои, масалан, барои сафарҳои дахлдор пардохт намоянд. Яъне танҳо барои як сафар аст. Вақте ки пардохт кортро дастрас намуданд, як маротиба наздик мекунанд ва ҳатман бояд як қисми корти яксафараро то хориҷ шудан аз ҳамон воситаи нақлиёт бо худ нигоҳ доранд, то ки пардохти роҳкирои худро исбот карда тавонанд. Айни ҳол мо зиёда аз 60 нуқтаи фурӯши кортҳои яксафара ташкил намудем, яъне мавҷуд аст дар нуқтаҳои фурӯш, яъне худи дар истгоҳҳо, он истгоҳи замонавие, ки имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе бунёд шудааст ва дар онҳо як ба истилоҳ киоск мегӯянд, яъне бале, нуқта аст. Дар он ҷо мо аллакай кортҳои яксафараро пешниҳод намудем, мусофирон метавонанд аз он ҷо дастрас кунанд. Ҳатто мо дар худи пеши ҳамон нуқта навистагием, ки нуқтаи фурӯши, умуман нуқтаи дастраснамоии кортҳои яксафара, яъне метавонанд дар он ҷо дастрас кунанд. Инчунин он истгоҳе, ки дар онҳо, гӯем, ба истилоҳ киоск мавҷуд нест, наздиктарин, яъне мағоза ё ин ки супермаркетҳо дар он ҷо тақсим кардагем ва метавонанд аз он ҷо дастрас намоянд. Ҳамзамон мо дар дасти ронандагон низ чунин кортҳои яксафараро барои ба таври пилотӣ пешниҳод кардагӣ ҳастем ва метавонанд дастрас намоянд. Яъне ҳар нафаре, ки ба автобус менишинад, ҳатман ки вақте ки пули нақд пардохт мекунад, аз ронанда кортҳои яксафара талаб кунад. Бале, албатта, ин ҳозир як мушкилот, агар гӯям ҳам хато намекунем, мушкилот вобаста ба он ки мусофир вақте корти яксафараро харидорӣ мекунад, яъне маблағи 2 сомонӣ дар автобусу ё ки намедонам дар троллейбус 2 сомониро ба ронанда пешниҳод мекунад, тасдиқнома оиди пардохти худ аз ӯ талаб намекунад, ки то андозае нодуруст аст, зеро ки чӣ тавре ки шумо медонед, аллакай дар хатсайрҳо мо гурӯҳи назорати тафтишотиро таъсис додем, ки раванди пардохти электронии роҳкироро назорат мебаранд ва ҳангоми ворид гардидани онҳо дар дасти мусофири корти пластикӣ нақлиётӣ ё ин ки корти яксафара набошад, он кас бепардохт ҳисоб мешаванд. Ва дар робита ба ин аллакай санади меъёрии ҳуқуқи дахлдор, яъне дар Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти дахлдор ворид шудааст ва амал мекунад. Тибқи моддаи 295 прим 1 ҳамин кодекс, он шахсе, ки бепардохт ошкор мешавад, чоряки нишондиҳанда ҷарима пешбинӣ шудааст. Имрӯзҳо сокинони шаҳри Душанбе аз дилхоҳ нуқтаи шаҳр тавассути терминалҳо метавонанд ситикортро дастрас кунанд. Дастрас кардани он низ хеле сода аст. Барои харид кардани корти нақлиётӣ, яъне ситикорт, бояд мо ба кадом намуди терминалҳо, масалан, муроҷиат кунем? Барои ин ки, масалан, ба баъзе терминалҳо муроҷиат мекунем, дар он, масалан, ҳамин гуна барнома нест ва ё ин ки корт надоранд дар дохилаш. Барои дастрас кардан, харид намудани корти нақлиётӣ аз ситикорт мо бояд сараввал ба назди терминал оем ва ҳатман бинем, ки дар терминал навиштаҷот чунин нависонда шудааст, ки нуқтаи фурӯши корти нақлиётӣ. Танҳо дар ҳамин намуд терминалҳо корти нақлиётӣ фурӯхта мешавад. Ва ин наваш, бале, танҳо барои пур кардани тавозун аст. Ва барои харид намудани корти нақлиётӣ мо бояд сараввал ба тугмачаи ситикартро пахш кунем, ана рақамҳои телефонро ворид мекунем. Маблағ бояд чанд қадар бошад? На камтар аз 7 сомон. Бале, дафъи аввал на камтар аз 7 сомон маблағгузорӣ кардан дар кор. Интизор мешавем камтар, корти нақлиётӣ худаш мебарояд. Инҷо аввал тавозун нишон дода мешавад. Бале, бале, марҳамат, корти нақлиётии шумо. 6 сомон. Бале. Ин корти нақлиётӣ, масалан, ҳангоми истифода бурдан, масалан, 1 сомону 80 дирам. Бале, ҳангоме ки бори аввал дастрас мекунед, яъне таруфаи хушомадед, 1 сомону 80 дирам дар автобус нарх мегирад, 1 сомону 50 дирам дар троллейбус. Бо мо метавонем ба дигар тарафҳо низ? Бале, ҳангоме ки зиёда аз 90 сомон бори аввал маблағгузорӣ мекунед, 15% тахфиф мешавад. Мо метавонем аз программаи Душанбе Сити мобильный кошелёк дар ҳолати набудани корти нақлиётӣ аз барномаи Душанбе Сити истифода барем, ё ин ки ҳолатҳое мешавад, ки Шумо мехоҳед, ки ба ягон хешатон маблағгузорӣ кунед дар корти нақлиётиашон ё ки ба фарзандатон. Дар ин ҳолат мо метавонем, ки тугмачаи Ситикартро пахш кунем дар боло бударо ва сараввал рақами телефоне, ки ҳамон корт бо ҳамон корт насб карда шудааст, ҳамон рақамро ворид мекунем. Ворид мекунем инҷо рақами Рақами кортро. Ана ин рақами корт аст, дар пушти корт буда, ин рақами корт аст. Ҳамонро ворид мекунему маблағгузорӣ мекунем, маблағ мегузорад. Яъне ман дар як ҷое ҳастам, ки масалан банкомат нест, имкони пардохт кардан ба кортро надорам, як нафар дигар аз як нуқтаи дигар метавонад ин корро анҷом диҳад. Бале. Яке аз бартариҳои дигари кортҳои нақлиётӣ ин бехатарии мусофирон мебошад. Истифодаи он аз ҳар ҷиҳат манфиатнок аст. Ҳамарӯза фикр мекунам, баъзе қишри ҷомеа ба ин умуман ҳолат дучор мешаванд: фаромӯш кардани ягон, намедонам, ашёи худ дар воситаи нақлиёт. Ва ҳангоме ки тариқи корти пластикӣ пардохти роҳкироро анҷом додаанд, дарёфт намудани он хеле осон аст. Ва ин ҳолатҳо аллакай дар таҷрибаи кори мо шуд. Бале, ҳангоме ки истифода намудааст, медонем, ки мо дар фалон воситаи нақлиёт ва умуман кӯшиш мекунанд мутахассисоно, ки ҳангоми мавҷуд набудани ҳамон ашё дар дохили воситаи нақлиёт тариқи камери мушоҳидавии он муайян намоянд, ки ашё яъне куҷо рафтааст. Яъне ин яке аз тарафҳои, бале, бехатар сафар намудани худи мусофир аст. Чанд шахсе ки тариқи корти пластикӣ роҳкироро анҷом доданд ва ашёи худро фаромӯш карданд, ашёи онҳо дарёфт ва бозпас карда шуд. Мутаассифона, шахсҳое ҳам буданд, ки ҳангоми муроҷиат кардан, ки ман дар, намедонам, фалон воситаи нақлиёт савор шудам ва ашёи худро фаромӯш кардам, фалон ашёи худро фаромӯш кардам. Ва ҳангоме ки суол метиҳем, умуман корти нақлиётӣ пешниҳод кунем, мо тариқи корт муайян мекунем, кадом соат дар кадом воситаи нақлиёт шудед. Ва дар ҷавоб мегӯянд, мо пули, умуман маблағ пешниҳод кардем ба ронанда. Мутаассифона, он аллакай бебаррасӣ мемонад, зеро ки худи мусофир намедонад, дар кадом воситаи нақлиёт сафар кардааст. Корти номувофиқ. Сабаби асосии номувофиқ будани корти нақлиётӣ ин ба анҷом расидани муҳлати тарофаи донишҷӯ бошад ё наврас бошад, ё ин ки корти тахфие, ки баъд аз пардохти 90 сомонӣ ба 90 шабонарӯз масалан тахфиф мегардад. Сабаби асосиш ҳамин аст. Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ироаи паёми худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи миллии зеҳни сунъӣ ибрози андеша намуданд ва истифодаи васеи технологияи муосирро дар соҳаҳои мухталифи иқтисодӣ ҳатмӣ ҳисобиданд. Бовар аст, ки дар ояндаи наздик ин самт ба таври комил дар кишвар рушд мекунад.